салом алайкум ба ҳама дӯстони азиз, шогирдони азиз. Хуш омадем ба дарси сеюми имрӯзаи мо, ба дарси забони англисӣ. Мо ҳолиам давом дода истодаем ва мо ҳолиам дар пеши худмон мақсад дорем, ки забони англисиро яхид кунем. Умедворам, ки яку як шумо ҳаматон соз бошен, саломатиҳо хуб боша ва ай ҳамада главни, ай ҳамада муҳимтар настрой барои забони англисӣ хондан ҳарчи бисёртар шудесай, ҳарчи хубтар шудесай ва мотиватсияи забони англисиро хондантон гум нашидагиай. Агар ки то ин вақт ду дарси дигарро тамошо накардагӣ бошен, шумо метавонед ин плейлисти моро нигоҳ кунед, ду дарси якум обдуроин тамошо кунед ва имина кадоме ки якум дарс тамошо кардагӣ нест, даромада тамошо кунед, лайк монед, ягон комментария кунед, барое ки вақте ки видеои моро шумо якумгиша пеш мебарен, ин плейлиста уже дигариёшани одамо дидан метавонанд. Ба ҳамин хотир якум видеоро медурем, як бор як проверка мекунем. Агар қин набоша, лайк мондагӣ набошен, лайкш мемонем ва давом метем дарсхониро. имрӯз дарси сеюмро мегзарем. Чӣ хеле гуфтагим, дар як ҳафта ду бор дарс мешава, рӯзои шанбе ва чоршанбе дарсҳо мебироянд ва имрӯз сеюм дарсмон мешава ва умедворам, ки шумо то охира қатъима мерен. дӯстон, забони англисӣ, ман ба фикрам ин чиза гуфтам, бо як бор дига мегӯм, чизе нестае ки мо дар як дарс, дар ду дарс, дар се дарс ёдаш бигирем. Забони англисӣ ин забоне астае ки садҳо дарсҳо талаб мекунад бахча, ки забони англисиро ёд бигирем ва мо дар пеши худам мақсад мондагим, ки шуморо то як дараҷаи хеле хуба рафта расонам, ба шарти он ки шумо қатъима то охира бирен. Ман дарсҳоам партофтан мегирам, шумо хондан бигирен, ёд гирифтан бигирен ва ай ҳамада муҳим практикае, ки ҳозир мо дар инҷа теорияро мегзарем ва практика ҳамаш дар телеграм-канали ман мегзара. Телеграм-каналам ссилкаша дар ҳамин описанияи видео мемонам. Ба телеграм-канали ман хуш шавен, дар оҷа практикаҳомон ҳар рӯз ёд шудестай ва якҷоя забони англисиро меомӯзем. хоб дӯстони азиз, дарс ҳозир сар мешавад. Ягона коре ки шумо ман мехоҳам, ҳозир видеоро стоп мекунем, видеоро дар пауза мемонем, лайк мемонем видеоро, я лайк, подписатсия накардаги бошем, подписатсия мекунем ва яду гапи хуб менависем. Ман миннатдорам ай ҳар яки шумо барои он ки хела гапҳои хуб менависен, дуоҳои нек мекунед дар ҳаққи худам, дар ҳаққи падару модарам. Аз замин то осмон ман барои ин кору бори, барои суханҳои шумо хеле миннатдорам. ва баъзан вақте мегӯям, ки як-ду сухани хуб нависен, бисёриҳо як-ду сухани хуб просто менависанд. Инам хеле хуб ай, ҳазор раҳмат. Ина мода ёрдам мекунад, ки видеои мо боло рава. Ба ҳамин хотир агар мушкил набоша, стоп да мемонем, як лайк, ягон комментарияи хуб ва агар мушкил набоша, подписатсия накардаги бошем, подписатсия мекунед ва видеоро ягон дӯстотонда равон мекунед, ки ҳуворам хонда қатъимо забони англисиро ёд бигирам. Мо нав сар кардастем ин забонро, дӯстон. Ягон чиз сразу намешавад. Ба он хотир то охира якҷоя равем агар ёд мегирем, наравем агар ёд намегирем. поддержкаи шумо пешравии ман мешавад, мотиватсияи ман мешавад, ки дарсҳои хубтару беҳтарро пешниҳод кунам. як бори дигар мегӯям, ки барои практика кардани ҳамаи дарсҳо ссилкаи телеграм-канал дар поён дар ссилкаи телеграм-канал мондагӣ медроен, подписатсия мекунед дар телеграм-канал. дарсҳо чизои аҷоиб бисёртар мешавад. Фақат барои практика ва танҳо практика. Бисёр калимаҳо, фразаҳо барои шунавоимонро хубтару беҳтар кардан. Ба ҳамин хотир кадоме ки дар телеграм-канали ман подписатсия кардагӣ нест, обуна шидагӣ нест, ҳозир ба ссилка бигзарен, поён дар телеграм-канал нависагӣ, ссилкаша мемонам, ссилкаша сай медроен, обуна мешед ва якҷоя пеш мерем. Видеоро то охирша тамошо кунед, дӯстон, барое ки дар охир бисёр калимаҳо, бисёр чизои шавқоварро ман фаҳмондагиам. хоб, дарс сар мешавад. ҳазор раҳмат барои диққаттон. дарси имрӯза мо дар бораи садонокҳо ва ҳамсадоҳо гап мезанем. илтимос, касе дама мегӯм аввал да дафтаратонро кушонед ва навистанро сар кунед. Дар забони англисӣ мо гуфтем, ки 26 ҳарф дорем. Правилно. Ва дар нобаи 26 5 ҳамун ҳарфҳо садонокҳоанд, яъне ки vowels. Vowel садонок мешавад. Инамҷа нависагием бинед. Ва кадом ҳарфҳоанд ҳамё? A, E, I, O, U. ин ҳамё ҳамашон 5 садонокҳоянд. ҳозир мо дар дарси гузашта мо тарҳизи садоҳои ҳар як ҳарфа гузаштем ва имрӯз як бори дигар такрор мекунем садонокҳоро. мисоли гап, мо гуфтем, ки A ду намуд хонда мешавад, ята A, ята дига A. мисол cat гуфтем, бо гуфтем cake, иҷода ранги A. ҳарфи И боша, ранги Е хонда мешавад ва И дароз. мисол bad ё ки he. давом метем. Ай гуфтем,
мисли I хонда мешавад ё ин ки мисли И хонда мешавад. Мисол time инҷода ай хурдай time ё ин ки bit мешавад қисм. O мисли О хонда мешавад ё ин ки Ои ба мисли ОА якҷоя хонда мешавад. А ина хеле ё ин ки O. Мисоли гап инҷода дорем калимаи not ё ин ки инҷа дорем ранги O хонданда калимаи go рафтан ва ҳарфи U ба мисли як хелҷода А хонда мешавад, ба мисли як хелҷода U хонда мешавад. Мисол дар инҷа дорем cup пиёла ё ин ки ҷом, ана U ба мисли blue дидем blue. خب انا همصداهاش کدام ها؟ همصداهاش 21 تا حرفی باقی مونده، یعنی که اینمی B C D F G K L M P Q اینمی همشون همصداها هم با زبان انگلیسی میشود کانسونانت. از این ما قطعشما خواندن یاد میگیریم با هیجاها، کلمه ها را با هیجاها جدا میکنیم و خواندن میگیریم. مثال گپ هر یک مثال هیجاها داریم که این مثال هیجای صدانک جمعی همصدا، این صدانک جمعی همصدا. این صدانک ما A جمعی همصدای M میشود M، معنایش میشود هستم. مثال I am من هستم، M پروستا بدن میشود هستم، قطعی جانشینی من استفاده برده میشود، با اون خاطر هستم میشود. دوام میتیم با همصدا، با مثال صدانک جمعی همصدا O پلوسی جمعی N میشود خونده میشود on، معنایش بالایی، در بالای یگان چیز. مثال on the table on the fridge در بالای стол، در بالای холодильник و غیره ها. با این خیلی جا داریم اینجا همصدا جمعی صدانک جمعی همصدا. مثال نه همصدامون CI صدانکمون AI و همصدای بعدیمون TI میشود خونده cat، معنایش گربه cat. این هم خیلی استا خوندن شما هم خیلی مشخو خطی یاد میگیریم برادرها و خواهران عزیز. دوام میتیم D جمعی O جمعی G میشود dog، معنایش میشود سگ. در قوسا طرز خوندنش نویسگیم اهمیت دین و ما باید قچمون مشق کنیم که همی مثال گپ حرفا کلمه ها را شروع خوندن یاد بگیریم. این مثال هر یک کلمه ای که گذاشتگیم به هیجاها جداش میکنیم. مثال این کلمه bat میشود B یعنی همصدای B جمعی صدانکی A جمعی همصدای T، این میشود bat. این جا نویسگیم مثال B A T، اینا صداهاشون B B اینجا E پروستا E اینجا T bat خونده میشود. معنایش میشود چیرمندگ یا اینکه چه خیلی گفتگی بدیم به زبان روسی لیتوچه مش. انا برای شما را مشق کردن مثال از ما یک نمید کلمه را با مشق میکنیم. این کلمه را уже در بالا مشق کردیم با دیگه مشق میکنیم و مصلحت ما برای شما همیه که کلمه هایی که گذاشتیم، این همی چند کلمه گذاشتیم تا همی دوره، مثال یکم مینیموم 15-20 کلمه گذاشتیم. هر یک کلمه را شما میگیرین در دفترتون، خوش رو با هیجاها هم خیلی می نویسین که همصدا مثال جمعی صدانک جمعی همصدا، یا اینکه چه خیلی مثال последовательности چه خیلی دارن. مثال نمیجه دوازی همصدا جمعی صدانک جمعی همصدا ایکو cat میشود. همصدای C صدانکی A و همصدای T میشود خونده cat. این هم خیلی هر یک تاشا جمع میکنین و در دفترتون می نویسین، صورت گرفته در گروپ روی میکنین. این برای همین موضوع را مشق کردن تا که شما уже آهسته بدونین که هیجاها چه خیلی ساخته میشوند. امروز درباره خوانش حرفای C G و I در زبان انگلیسی را ما میگذاریم که در اینجا ما C را رنگی K میخونیم یا که رنگی C میخونیم یا که G را در اینجا رنگی G میخونیم یا که رنگی G میخونیم. همین چیزا را ما قچی ما میگذاریم. خیلی که ما میدونیم حرفی C گاهی همچون رنگی C خوانده میشود و گاهی همچون رنگی K خوانده میشود. قاعده شواز می آموزیم در اینجا رنگی C خوانده میشود، رنگی C. نگاه کنین اگر پس از C حرفای E I یا اینکه Y بیاید،
ҳамчун си хонда мешавад ҳамин ҳарф. Мисол габине ҷада дорем мисол city кити неву city барои он ки баъдаи ҳарфи си ҳарфи ай омадагиай. баъд давом метем. Бо гуфтагием ҳарфи и агар биёяд инаҳа инаҷа кентер намехонем center мехонем барое ки ҳарфи баъдаи ҳарфи си е омадагиай. ё ин ки инаида кикл намехонем cycle мехонем барое ки баъдаи ҳарфи си вай омадагиай. ва диққат кунем ки диимги сиша ранги ке хондем барои он ки баъдаи и ҳарф баъдаи ҳами диимги си ягон ҳарфи не и не ай не вай наомадагиай. Барои он қадар cycle мехонем. яъне бори дигар такрор мекунам. вақте ки баъдаи ҳарфи си ҳарфҳои и ай ва вай омадан ёра мо ранги ҳарфи сира ранги се мехонем. як бор дигар мебинем. city шаҳр мешавад, center мешавад марказ, cycle мешавад давра. ана дигар дар дигар ҳолатҳо фақат ранги ке хонда мешавад. ина мисол cat set неву cat cup ва class синф мешавад. давом метем ва хониши ҳарфи ҷира ёд мегирем. озимо дар иҷо ҳарфи ҷи ранги ҷ хонда мешавад, дар иҷо ранги г. барое ки мо медонем ки яхед вақт ҷи ранги г хонда мешавад ё ин ки ранги ҷ хонда мешавад. қоидаро мебинем озӣ. агар пас аз ҷи ҳарфҳои ei ки дар инаи болорам буданд. ина иҷада мо гуфтем ку агар баъди си ҳарфҳои ei биёяд иҷадани баъдаи ҷи ҳарфҳои ei биёянд он ҳамчун ҷи хонда мешавад. дидем ягон майда хинесе барои дар ёд гирифтан. мисол ин иҷада омадагиай giant неву giant ин мешавад бузург. одами калонҷуса гиганта меган, азим меган ку мо гузашта будем азим. ҳамин дар бораи амоай. ё ин ки инаҳа ҳарфи y омадагиай. и гим намешавад хонда, аммо ҷим хонда мешавад. ё ки инаи gentle мешавад мулоим ё ин ки нозук. дидену дар ҳолатҳои дигар боша ин ҳарф ранги г хонда мешавад. мисол go game ва girl. дидену go game ва girl. нигоҳ кунед ман ҳамин girl-а специально дар инҷа нависем барои он ки исключения дар girl дохил мешавад. нигоҳ кунед мо иҷа гуфтагием ки I агар боша мо ранги ҷи мехонем. нек дар иҷа баъдаи ҳарфи ҷи ай омадагиай мо ира ранги г хондем. барои чӣ? барое ки ҳастанд калимаҳои исключения. ӯҳо дар қоида дахл надорад. ӯҳо чун мисол чӣ хеле ҳастанд ҳам хеле хонда мешаванд. ва яке аз ҳамон калимаҳо girl-ай. ин хеле калимаҳо бисёр нестанд. ман медонам ки ҳозир як хелат мегӯем ки список шакарои ки ҳозираш да шумо ҳамин қадарша бифаҳмем ки я ҳастани хелиҳо каманд ва ида шумо бояд хеле бисёр баъд диққатона ҷалб накунед. давом метем ба ҳамин хотир. ана ҳарфи ай дар иҷо ранги ай хонда мешавад, дар иҷо ранги мисоли гап ранги и хонда мешавад. агар ки дар калима овози ай дар миёни ду ҳамсадо консонант бошад он кӯтоҳ хонда мешавад. кӯтоҳ ранги и значит. мисол sit яъне агар дар миёни дута ҳамсадо бошад, ҳамсадомон дар иҷа si ва дар иҷа ҳамсадои дигаримон ti. дар мобайни ҳар дами омадагия ба ҳамон хотир ин ранги ай хонда мешавад. ранги и хонда мешавад. бахшиш ранги и хонда мешавад. мисол sit ина иш дар мобайни би омадагия дар мобайни ҷи омадагия ранги и хонда мешавад. мешавад big калон. ва агар ки пас аз ай ҳарфҳои ҳамсадо ва пас бо садонок бошад, нигоҳ кунед, агар пас аз ҳарфи ай ҳарфҳои ҳамсадо ва пас бо садонок бошанд он дарост хонда мешавад. нигоҳ кунед маънои гапи ай ки агар ки мисол инами ҳарфи ай боша баъдаи ӯ ҳамсадо боша ва баъдаи ӯ бо садонок боша ранги ай хонда мешавад. инаҳа дидену ай омадагиай баъд ҳамсадоай баъд бо садонокай мешавади bike ё ин ки инаи like ё ин ки инаи time вақт мешавад. like дӯст доштан мешавад ва bike бошад велосипед мешавад. хоб шогирдони азиз ба ҳамин дарси имрӯзаи мо дар бораи хондани ҳамин имина ҳарфҳо дар байни калимаҳо ба анҷом мерасад. умедворам ки фаҳмидем барои худтон ягон чиз ва нависен ҳамин қоидаҳоро дар худтон ва агар нанависта бошед
оста оста монен, пауза қад тамошо кунед ва бинависен калимаҳое ки дар ҷа ҳаста, калимаҳое ки нав дар ҳамиҷа дидесеншон дар дафтарҳои луғат менависен ва практика мекунем ки ёд бигирем хонданро. Худованд нигаҳбон, боқӣ дар амони Худо бошед то дарсҳои оянда.